ҳавлии бениҳоят зебо мебошад ва бо таъмири нав аст бо нархи ҳамагӣ 1 миллиону 50 ҳазор сомонӣ. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар маҳаллаи Гулпарвар ҷойгир мебошад. аз ин тараф бозори Корвон, аз ин тараф пости Чимтепа. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хона тақрибан 300 метр. аз ин тараф мо омадем ҳамараҳо то ҳавлия битон кардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз 1.5 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. таги бино ба пуррагӣ ҳамаш тақхона кардагӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, албатта ки дар дохили биноам ҳоҷатхонаву ҳаммом ҳаст. фишори об баланд аст, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. дохили бино дар ин ҷо ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷра, зинапоя барои тақхона, зинапоя барои дуюм ошшона баромадан. ҳавлӣ бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид ва ғайра. нархи хона бошад 1 миллиону 50 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ин ҷо дуюм ошшона, дар дуюм ошшона боз 3 ҳуҷраи дигар аст. бино мана ҳамин гуна балконча дорад. дар дохили ҳавлӣ ба ҳазур якчандта мошин меғунҷад. мефуроем ба тақхона. таги бино ҳамаш ба пуррагӣ тақхона кардагӣ. дар ин ҷо метавонед склад кунед ё ин ки дилхоҳ чизе ки ба шумо лозим аст. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.